дар ҳамин ҳол дар додгоҳи вилояти Владимирский Русия зодаи дигари Тоҷикистон Мавзуна Мазориеваро ба даст доштанд дар даъватҳои оммавӣ ба амалисозии фаъолияти ифротгароӣ тариқи шабакаи интернет айбдор мекунад. муовини прокурори ин вилоят нисбати Мавзуна Мазориеваи 18-сола хулосаи айбномаро дар содир намудани ҷиноятҳо тибқи кодекси ҷиноии Русия даъватҳои оммавӣ ба амалисозии фаъолияти ифротгароӣ бо истифода аз шабакаи интернет тасдиқ кардааст. дар шабакаи иттилоотиву коммуникатсионӣ ӯ бо маълумоти гуногуни дорои мавқеи ифротгароӣ шинос шуда дар ҷараёни он қасди содир намудани ҷинояти марбут ба даъватҳои оммавӣ ба амалисозии фаъолияти ифротгароӣ ба вуҷуд омадааст, гуфта мешавад дар маълумоти мақомоти прокуратура. санаи 12 августи соли ҷорӣ зимни қарор доштан дар макони иқомати муваққатӣ Мавзуна дар шабакаи иҷтимоии Одноклассники бо сабти номи Асмаъна Путиаллаха саҳифаи шахсии худро боз намудааст. бо истифода аз телефони мобилӣ ба интернет васлшуда ӯ дар саҳифаи худ сабти видеои кушода барои дастрасӣ дар шакли сухангӯиро гузоштааст, ки дар он мафҳумҳои дорои даъват ба содир намудани амалҳои зӯроварона нисбат ба гурӯҳи шахсон аз рӯи аломатҳои мазҳабӣ ҷой доштанд. дар ин амали содиршуда Мавзуна пурра ба гуноҳи худ иқрор шудааст.